салом бинандагони азиз ва мухлисони ҳамешагии телевизиони варзиш, боз ҳама пешниҳоди шумо аст барномаи шухварз. бале дӯстони азиз, барномаи шухварз аст ва мо баъди муддатҳои зиёди таваққуф баргаштем ба студия ва имрӯз суҳбате дорем бо яке аз варзишгарони маъшҳури тоҷик, Сумайя Қосимова, ки дар намуди варзиши бокс тамрин мекунад ва дар бозиҳои осиёӣ низ ҷоиза дорад ва ҳамчунин чемпиони Тоҷикистон низ ҳаст. Сумайя ҷон, хуш омадед ба студияи мо. хуб, мо мебинем ки имрӯз шумо бо нишони бозиҳои олимпӣ дар гардан овезон омадед. Орзу доред ё ин ки бале, орзу дорам. Ин орзуи аввалин ман аст ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам ва парчами худро, парчами Тоҷикистонро баланд дорам. барои амалӣ кардани орзу чӣ коро карда истодаед? Тамрин ҳар рӯз саҳар бегона машқ карда истодаем, тайёриҳо дидастем барои мусобиқаи интихоби ҷаҳонӣ ки дар Фаронса баргузор мегардад. Машқ карда истодаем. машқҳо бо маром рафта истодааст. хуб, барномаи мо шухварз аст. шумо аллакай аз номаш ҳис кардед ки мо дар ҷарони барнома чиҳоро мегӯем, бо шумо чӣ нав суҳбат мекунем. хуб, озод ва ба ҳама саволҳо ҷавоб мегӯед. манижа? бале, акнун бахши аввали мо ном гирифтааст 20 сол, яъне солҳои кӯтоҳ пешниҳоди шумо мегардад ва шумо метавонед ки ба таври кӯтоҳ, яъне ба таври ҳа ё не посух гӯед. агар омода бошед, аз ягон savol бояд шумо рад накунед, фақат ҷавоби ҳа ё не. Тамом. бале. хуб, бигӯед ки писарҳо аз шумо зиёд метарсанд? бале. ҷангиданро дӯст медоред? дар куҷо ҷанг шудед? дар мактаб, дар донишгоҳ. аввале ки донишгоҳ якум моҳи сентябр ки буд, донишгоҳ рафтагӣ будем, ҳеҷ кас намедонист ки ман боксёрам. баъд як писар ҳамин тарафам зурӣ карда буданд, баъд қатъи ҷанг кардам, задамша ки баъд декам фарод кардам. он дӯстоне ки масалан писар ҳастанд, дӯстони шуморо ба ҷангҳои кӯчагӣ даъват мекунанд? бале, бисёри хеле корошидагианд. бо ҳамкурсон? бо ҳамкурсон, бо ҳамсинфон, дар пешхона. яъне шумо онҳоро дастгирӣ менамоед. хуб, бигӯед ки хоб ва ё хурдан? ҳардуш. ҳангоми мағлуб шудан гиря мекунед? бале, бисёр гиря мекунам. кай гиря кардед? ҳамин дар бозиҳои интихоби Осиё ки дар Урдун баргузор гашт, мағлуб гаштам ва ҳамонҷо гиря кардам. вақте ки ғолиб меояд ашки шодӣ мерезад? не. дар вақти ғолиб гардидан чӣ мегӯед ки ман аз ҳама зур ҳастам? не, худо ба шукр мегӯям. катбонугиро бад мебинед ё не? дар ошхона чӣ хел ҳастед? нағз мебинам. кадом хӯрокро тавор карда метавонед? хӯрокҳои тоҷикӣ бисёртар ош, баъд ҳар намуд хӯришо нағз мебинам тайёр кардан. шуд ҳолате ки аз тамрин кардан монда шуда бошад, яъне тамрин дар дилатон зада бошад? задагия, ҳа, бисёр задагия дар дилам. таваққуф кардед? лекин бале, то гуфтагӣ дахдум гуфтагиём ки то парчами Тоҷикистонро баланд навардам, ман даст намекашам ай варзиш. хуб, мо аллакай бояд ин саволро ба шумо намедодем, чун ман аллакай мурур кардам аз шабакаҳои иҷтимоии шумо, вале ба ҳар ҳол метавонам, шумо селфи гирифтанро бисёр дӯст медоред? аз инстаграматон маълум буд. дар толори варзишӣ бештар телефон истифода мебаред ва ё ин ки тамрин мекунед? не, тамрин мекунам, баъде ки тамринро тамом мекунам, баъд телефон мегирам. раваду шумо тамрин рафтед вале телефон надоред? не, хеле ман фикр мекунам ки шумо бармегардед аввал ба хона, телефонро мегиред? бармегардам, телефонро мегирам ва меравам. яъне ки бе телефон намешавад? не, бояд барои инстаграм сурат монам. ҳар рӯз мемонед ё чӣ қадар? ҳар рӯз. хуб, омодаед ки бо идеали худ Кэти Тейлор, ки ӯ чемпиони олимпия аст, баринг бароед? не, чунки вай вазншон айман хеле ҳам вазмин аст ва ман наметавонам бо он кас баромад кунам. орзу доред акон? орзу бале дорам. мухлисоятон ба шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр менависанд, махсусан дар инстаграм? бале, бисёр менависанд. чӣ ҷавоб медед? ҷавоб наметиҳам, нағз намебинам. ҷавоб доданро дӯст дорам. хуб, чунон медонем Кэти инчунин футболбоз ҳам ҳаст. шумо намехоҳед ки худро дар футбол низ бисанҷед? мехоҳед? китоб мехонед? китобхона нағз мебинам. охирон бор кай хонда будед? охирон бор ҳамин шаб буд. ҳангоме ки шуморо ба ғазаб меоранд, ҳамон шахсро латукуб мекунед ё ки чӣ хел? не, асабӣ мешавам, ба дигар она меравам. бо дугонаятон вақте дар ҷо мешинед, бештар сари кадом мавзӯъ суҳбат мекунед? мавзӯи суҳбат бошад ё ки ишқ, муҳаббат варзиш? ё не, бисёртар ба ай варзиш аст.
бисёртар ай варзиш. дугонаи шумо варзишгар ҳастанд? Не, бисёраш варзишгар нестанд. Ҳаст ки дар бораи ишқ гап мезанам, бо ҳаст ки дар бораи варзиш. шумо зиёдтар дар бораи чӣ гап мезанед? Ман варзиш хуб тӯҳфа карданро дӯст медоред ва ё ин ки тӯҳфа гирифтанро? ман ҳардушон аз мебинам. агар бисёртар гирифтам. агар ҳангоми тӯҳфа гирифтан имкони интихоб медоштед чиро интихоб мекардед гул ва ё пулро? ман гул. Не, пул не. ба тӯй барои рақсидан меравед ва ё ин ки хӯрдан? ҳардуш. ҳам рақсидан ҳам хӯрдан. бисёр мерақсед ва ё ин ки Не, бисёр мерақсам. рақсиданро дӯст медоред? бале. хуб дар тӯятон мехоҳед ки кадом сарояндаи тоҷик бошад? мо инҷо интихоб кардем бо манеҷа ду нафарро, шабнам ва қадам. кадом? киро даъват мекунед? хуб дӯстони азиз, мо суолу ҷавоб доштем бо Сумайя Қосимова ва мо дар ин барнома бахшҳои зиёд дорем ва фурсати он расида ки мо бахши навбатиро пешкаши шумо гардонем ва аз Сумайя хоҳиш мекунем ки аз экран канортар. Бале. шумо экранро набинед. ва бахши мо ном дорад дӯстони азиз, реклама. дар ин бахш мо як ашё аст дар инҷо дар монитор нишон медем. фақат онро ман, манеҷа ва чанд оператор дар инҷо дида метавонанд. бинандагон мебинанд ва шумо ана ҳамин ашёе ки мо интихоб кардем гӯё ки дар телевизион шумо реклама мекунед. шумо омода ҳастед? бале. рафтем. аниқтара шумо маҳорати тарғибгарии шуморо месанҷем ва мебинем ки то чӣ андоза аз уҳдаи ин бахш шумо ба хубӣ мебароед. метавонед ки шурӯъ намоед? хуб дар экран як ашё аст. шумо намедонед он ашё чӣ аст, вале шумо бояд онро тарғиб намоед. шумо тасаввур кунед ки чизеро бояд тарғиб намоед. бале. то он даме ки мо ба шумо иҷоза надодем, шумо бояд ба монитор нигоҳ накунед. агар омода бошед шурӯъ мекунем. дар мағозаҳо ҳастанд, мехарем, ҳар рӯз истифода мебарем. бисёри одамон хатишон мегардонанд. хонада ҳастанд? хонада дар хонаҳо низ ҳаст. бештар дар кадом вақт онро истифода мебаранд? дар вақти наҳорӣ ё ин ки шом, нисфи рӯзӣ? ҳар рӯз. ҳар рӯз дар тамрин чӣ шумо аз ҳамин ашё истифода мебаред? дар тамрин яъне ҳар рӯз бо худ мебаред ва ба дигарон низ тавсия медиҳед? чӣ гуна аст бигед? ба худ не намебарем охир. медонед 90% одамон ё камтар аз он онро ҳамеша бо худ мегиранд. дар хона ҳаст ва шумо низ ба дарс мебаред онро? дарс ин ашё хеле ашёи хуб аст, барои ҳама зарурӣ аст, ҳама доранд, ҳама васеъ аз он истифода мебаранд. барои тӯҳфа шумо ҳамин ашёро интихоб мекардед? бале. агар ба шумо тӯҳфа тиян мегиред? хурсанд мешавед? не ё гашта бар сари тӯҳфате мезанед? бале. мо аз мағозаи хӯрокворӣ мехарем. бале. дар беморхонаҳо, дар донишгоҳҳо, дар кафеу ресторанҳо истифода мебаранд. дар тӯйҳо бисёртар? дар тӯйҳо бисёртар истифода мебаранд. пас дар ҳама ҷо истифода шавад, чаро шумо ҳамин ашёро истифода намекунед ва барое ки вақте ман тамрин меравам ягон ҷои дигар, ман бо худам чизои худ истифода мебарам, дигар чиз ба худ намегирам. хуб шумо ин ашёро дӯст медоред ё не? не дӯст намедоред? бинед акнун ашё чи аст? хуб бинандагони азиз, бахши навбатии мо яъне бахши реклама ба охир расид ва фикр мекунам ки Сумайя Қосимова то андозае аз уҳдаи тарғибгарии анамин ашёе ки мо инҷо интихоб кардем баромад. ва ин навбат акнун расидем ба бахши хотира. инҷо бояд Сумайя Қосимова яке аз хотиротҳои аҷиби ҳаёти худро барои мо нақл кунад ва ман бисёр мехостам ки ин хотира оид ба ҳамон хислату хуи худаш бошад ки дар аввали барнома гуфт бештар ҷангиданро дӯст медорад. хуб чӣ хотироти аҷибе доред аз ҳаёти худ? аз ҳаёти худ бисёр хотираҳо ҳаст. ҳар як инсон бо хотираҳош зиндагӣ мекунад.
ҳар як мусобиқаое ки мо мерем дар ман бисёр хотира мемонад. Бисёртар хотираи ман ҳамин мусобиқае ки мо урдунда будем дар ҳамон ҷо мондагӣ буд ки якумин рақобати ман бо давлати урдун буд. дар вақте ки бокс кардам монда шудам. Вақте ки устод ки пеш омадак мо вақти дамгирӣ буд, устод ма гуфтам ки маълим ман перчаткиро мепартам, намеша дига бокс кардам. чаро монда шудед? Бисёр хаста шудам, чунки дар ман қин буд. мушкил буд? бале. шумо давом додан намехостед? не давом додан намехостам, валекин давом додам ва ғолибиятро ба даст овардам. хуб, хотиротҳои аҷиб хеле зиёд аст, ман фикр мекунам. ман интизор будам ки умуман шумо дар бораи ягон ҷанги кӯчаатон гап мезанед, вале ба ҳар ҳол хотираи беҳтарини худро нақл кардед. хуб, инҷо мо бахши дигар дорем. як нафар корманди мо дар кӯчаҳои душанбе албатта дар мавриди шумо аз мухлисонатон пурсиданд ва шумо бояд ба суолҳои онҳо ҷавоб гардонед. хуб, агар коргардони барнома омода бошанд, мегузорем ба бахши саволу ҷавоб ки маҳз мухлисони шумо ба шумо суол пешниҳод карданд ва мехоҳанд ки шумо ба суолҳои онҳо посух гардонед. Сумая Қосимовро мешиносед? мешиносем. мо дар бораи ин духтарак бисёр шунидем, дар бораи баромадош ки обрӯи ҳамин мамлакати моро, давлати моро дар тамоми дунё бардошт. ҳамин хел духтарҳо зиёд шаваду, ҳамин хел чемпионҳо бисёр шаваду, мо фақат хурсанд бошем ки ҳамин хел ҷавон духтарҳое дорем ки ояндаи мо аз ҳама ино вобаста аст. Ва меҳмони барномаи ягон суол дошта бошед, ҳатман ҷавоб медиҳед. оё баъди мош хӯрдан духтарҷон гиря кардем? бале. дар мусобиқаҳо мекине, дар мусобиқа вақте ки мебарой тамоман ҳис намекунӣ зарбаро. вақте ки агар дар тамрин бошад бо ҳамроҳи писар мо ки бокс мекунем, рақобат мекунем, дар ҳамон вақт гиря кардагиам. ки зад шумо? писарон, бо писарон рақобат мекунем, чунки назар ба духтар писар сахттар аст, пурқувваттар аст. бале. хуб, нафари навбатиро мебинем ки ба Сумая чӣ суол дорад? ҳангоми рақибро ба накав равон кардан худро чӣ гуна ҳис мекунед? ман вақте ки рақиби худро занам ки нокдаун шавад, нокаут ку шудагӣ нест дар бокси занона. дар бокси ҳамин занона хеле ҳодисаҳо шудагӣ нест. ин хел ҳодисаҳо камтар мешаванд. бале. вақте ки ба нокдаун ки равон кунам, ман хурсанд намешавам, барое ки ман боз ҳам вай худро фикр мекунам, чунки худамро дар ҳамин ҷои ҳамин вай мемонам, рақиби худ мемонам. бале. аҳсан. ва акнун мебинем нафари сеюмро ки чӣ мегӯяд? дар вақти рақобат бештар ба ҳариф нигоҳ мекунед ё ба вақт? ба рақиб, бале, ба рақиб нигоҳ мекунам, бале, бештар ба вақт. ба вақт. тамом шудани вақте ки ту медонӣ ки масалан дар ринг бо ҳарифат аз рӯи нишондодҳо зиёдтар ҳастем, бартарӣ доред? вақте ки бинам ки бисёртар нишондодҳош ама зиёдтаранд, ман худма ба даст меорам, худма мегӯм ки ту бояд тоне барои обрӯи падару модарам, барои худам. ва фикр мекунам ҳамин тавр ҳам бояд бошад, яъне сатҳи худбаҳодиҳии ҳар як варзишгар бояд то андозаи баланд бошад ки дар ҳамин гуна ҳолатҳо дилмонда нашавад. хуб, мегузорем ба суоли дигар. оё шудааст ки шумо ҳарифатонро ба по зада бошед? бале, баъде ки аз муҳорибаҳои тамбатан ман ба намуди варзиши бокс гузаштам, аз сабаби оне ки муҳорибаи тамбатан нави олимпӣ набуд, аз ҳамин сабаб ман боксро интихоб кардам. бале, ба ман мушкил буд, чунки дар намуди муҳорибаи тамбатан мо ба поча кор мекардем. бале, дар аввалин бокс ки дар шаҳри Душанбе баргузор кардем, мусобиқаи шаҳрӣ буд. аввалин бор буд ки ман баромад кардам. қариб буд ки почаро бардорам, бо истодам. хуб, бо ҳастанд нафароне ки суол дошта бошанд? саволи ман ҳамин ки монанди Флойд Майвезер агар маблағ медоштед, шумо чӣ кор мекардед? агар ин қадар маблағ медоштам, аввал ба нафароне ки бепадару бемодаранд, ятимхонаҳо ва баъд
пиронсолон ба ҳамихе одамҳо чӣ қадар кӯмак мерасонам ва ба оилаи худам мисол падару модарам, бародару хоҳаронам ва наздикони худ кӯмак мекардам. ва худо кунад ки шумо пулдор шавед. хуб акнун фикр мекунам ки ҳама он нафароне ки ба шумо суол пешниҳод карданд ба суолҳои худ посух низ гирифтанд ва вақти он расидааст ки ба бахши дигар гузарем. бахше хеле аҷиб аст барои бинандагони фикр мекунам ки мо дар раванди барнома кӯшиш кардем ки бахши нав таъсис диҳем. албатта ки фикр мекунам рубрика надорад, вале дар раванди барнома мо ба менеҷер маслиҳат кардем ки ин бахшро пешниҳоди шумо гардонем. ин бахши мо ном дорад Инстаграм. мо аз инстаграми шумо мурур кардем, гузар кардем ва онҷо чанд чизҳои аҷиб гирифтем ва аз коргардон хоҳиш мекунем он чизе ки аввалине ки мо аз инстаграми Сумая дарёфт кардем. акси зебо аст. шумо хеле зебо ҳастед, вале дар ҷои шарҳи он навиштааст ки ман дар ҷавонӣ мехостам ки ҷаҳонро тағйир диҳам. خب ایال شما جوان نیستید. هر شهری که من در اینستاگرام میمونم این معنای وای رو داره، چیزی که در درون من هست همون رو من نشون میدم. خیلی با مهارت بلند اینجور جهیده. برای چی اینقدر جهیده چی؟ چون که یکم رقیبم از شنبه بود، دوم رقیبم از وای باختر بود، سوم رقیب من این کس بود از شهر دوشنبه بودن. برای چی سببش گفتستین؟ من فکری وای کردم بازی های انتخابی و فرانسه را کردم، از همین سبب من خرسند شدم. خب میدونی این عکس با چی خصوصیت دارد؟ او رقیب شما فکر میکنه که از باخت تشنه برای جهیدن شما حیران است. الان مخلصان زیاده که در اونجا هستن اشتراک دارن، ببینید همه‌شون شما رو نگاه دارن. یگان نفری نیست که سوی دیگر نگاه کرده باشه. شما فکر میکنم خیلی بالاتر دارید. پریدن جهیدن این در وقت تمرین بود، ولی که بله بیشتر میپرم. باز این عکس به نظر چنین میرسد که اکای منصور شما رو گویا که برداشته باشد. این مادرتون است؟ بله. در اوله چند کس هستید؟ ما در اوله 7 کس هستیم. پدر مادر 5. بسیار. ما این عکس رو با آن خاطر انتخاب کردیم که میان این دو کوچک ما ندونستیم کدوم شما هستید. انیق اون نفری که کلان است بزرگسال شما نیستید. من هستم. نه رومال دارد. من انیق که شما نیست. عکس دیگر در اینجا شما میخندید و ما از کارگردان خواهش میکنم که عکس دیگری رو بماند. عکس کی پس از این است. در اینجا نیست شما میخندید. شما رو کی میخندوند این خبر؟ شما پیامک‌ها میگن که شما چنین میخندید. بله در صورت یا اینکه ویدیوها ما کوشش میکنیم که خنده کنیم. همین طور است؟ همون یک لحظه. یک لحظه. وقتی که همون تومای سرخ رو باز پخش کردیم باز همون چهره تبدیل می‌شود. بله. خب در اینجا ما هنگامی که تماشا کردیم فکر کردیم که کسی هست که شما رو با پیامک‌های عجیب خود بسیار ما اینجا ما شتاگی بودیم با همراه دوگانم و سفارش منیو رو گرفته وای کردیم. بعد همینجا وقتی که از هم ارزانش رو البته انتخاب کردیم. ارزان نه با مزهش. با مزه ارزان. با مزه همیشه. بله من خندیدم همینجا. اینجا شما تمرین میکنید؟ در باغی غلبه است به فکر من. بله. وقتی با صحیفه اینستاگرام شما نظر میاندازیم همین طور فکر میکنیم که شما گویا که با خود مخصوص صورتگیری داره. مخصوص صورتگیری شخصی هم گویم خطا نمیکنیم همین نداره. یک تا دوگانه دارم فقط با همراهی همون کسیم. چی کاری که من میکنم و وقتی مشق یا اینکه وقتی راه روده من رو عکس میگیرد یا اینکه ویدیو میکند. او هم ورزشگر است؟ بله. او تمرین نمیکند و فقط از پای صورتگیری شما تمرین میکند و بیشتر من رو صورت میگیرد بعد میگه که ها سمایا ببین چه خیلی صورتی خوش آمدگی با میگم آتش پارت اینستاگرام دامونو. شما چی رو نمیگیرید؟ نمیگیرن صورت میگیرم آقا. اگر که تمرین شما مثلا 2 ساعت دوام کنه چقدرش تمرین میکنید چقدرش رو به وقت صورتگیری میگذارونید؟ بله سوال ناست. وقتی که در تمرین باشم تلفن ما در یگان همون زالگی میتونم هم کسب میتونم هنگامی که نظر میاندازیم باور نمیکنیم به گفته شما.
با همون کسا میتیم که صورت گیرن ویدیو گیرن ما بسیارتر صورتهای نازه میخوام در اینستاگرام منو میگذاریم با عکسی دیگه. چی گپ است؟ چیکار میکنید شما؟ خرید میکنید یا این همون دوگانه که گفتید این همون کس است؟ نه این وقتی که باید در دستش تلفن است. ما در اینجا از اشام برآمدیم که باید گفتن که ای بیا کمتر خودگانی کنید. و شما چی نگفتن؟ جنگ نکردن؟ نه شما دوست ندارید همین خیلی مثلا کارها کردن؟ نه دوست نیو چه وقتی که همین خیلی کارو میکنی کودکی دیاد میزنن برای همین به خاطر کودکی. بله فکر میکنم اینجا بعضی نوارهایی هستند که از رفتی تمرین شما ثبت گردیدن. تمرین شما همیگونه چطور میگردد؟ در نزد آینه؟ نزد آینه. تمرین با همراه استادم پاریز احمدوف وای میکنم مشق میدن بعد که تمرین تمام میشود بعد همون وقت من ویدیو میکنم یا اینکه عکس میگیرم. خب نوار دیگر رو تماشا میکنیم در اینستاگرام شما یعنی که خزینه بوی داشته شما. تمرین خوبه یعنی که حرکت دستان همه چی کسبی همون آواز چی است؟ وقتی در وقتی که تمرین میکنی چه بگم وقتی که وای قدم برای ایرا اهمیت نمیده دیگه فقط دیگه نه من برای که من اهمیت ندیم فقط همون نفرانی که بوکس تمرین میکنن یا که محاربای اومخته یا ورزش های رزمی در وقت تمرین همین آواز رو دارن یعنی که مخصوصا صدای هست که هنگامی همین حرکت دادن دستان میبراید و نفس رو میبرد وقتی که هر یک مشت میزنی هر یک مشتی که میزنی و نفس رو میبری که در وقتی دوم سوم راوند مونده نشوی از همین سبب چقدر میتونی نفس رو برآوردن در کار اگر مشت نزنی نمیتونی هنگامی که باز یک کسی دیگر رو با مشت میزنی این فکر میکنم که جلوتر است بله خب اگر شما پیشنهاد فردوس آماده است که نزد شما است نشاط با ما تجربه کنید بله فقط نه فردوس آرام من خواهشی ادامه دادن نداشتم خب میگذاریم به نوار دیگر من فکر میکنم که شما غیر از عکس گرفتن در اینستاگرام باز مهارت کلیپ کردن هم دارید با فکر من با اینجا ما یک نوار پیدا کردیم خب از کارگردان خواهش میکنیم که همون کلیپی که سمیه قاسیمووا تماشا کردیم با فکرم که شما استعداد کلیپ کردن هم دارید بله درست میبینم بله نقشه داره در آینده میخونه نوارها رو مثلا پیشنهادی مخلصانتون گردونید شماره مخلصانتون رو باز هم زیادتر گردونید در کلیپ اشتراک کردن میخواید در کلیپ نه اگر که برای ورزش باشد بله نقش میبینم در فیلم مهارت اکتینگ بله وای نکردگی تجربه نکردگی خوب دوستان عزیز ما گذار کردیم از شبکه اجتماعی مخصوصا از اینستاگرام سمیه قاسیمووا و خیلی چیزهای عجیب نیز دیدیم و حتما در آمده شما نیز بینید باز چیزهای عجیب خیلی زیاد است
мегузарем ба бахши охирини барнома ки ном гирифтааст рақами дӯстдошта. Дар ин бахш мо 10 рақамро аз 0 то 9 рақами 9ро интихоб намудаем ва шумо имкон доред ки яке аз амин рақамҳо ки ба шумо писанд аст амин рақамро интихоб менамоед ва зери ҳар як ин рақам баъзе аз супоришҳои шӯхиомез ҷой доранд ки дар сурати кадом рақамро шумо интихоб мекунед ҳамон супориш баромад шумо бояд ана ҳамон супоришро иҷро намоед. кадом рақамро дӯст медоред? аз 0 то 9. 6. рақами 6 хуб қариб буд. Ман мехостам рақами 5ро интихоб кунад, чун унҷо рақс навиштааст. вале ба ҳар ҳол инҷо зери рақами 6 як бозии аҷиб аст. дӯстони азиз, мо бо Сумайя ин бозиро иҷро мекунем ва аз маҳорати ӯ хабардор мешавем. хуб Сумайя, метавонӣ бихезӣ? дар он ҷое ки ту мебинӣ пас аз навор, онҷо ҳамкори ман дар дасташ 3 туп аст ва инсон қодир аст ки 2 тупро дар дасти худ бигирад. бале сеюмашро дар куҷо мегирад? қариб ки мешавад, вале камтар мушкилтар аст. акнун мо инҷо мебинем ки ту метавонӣ ҳар се тупро дар дастонат гирифта ё не. хуб ба навбат як то партофтан мегирем. беҳтарин варзишгар аст. бале, варзишгар ба ҳама чӣ қариб ки қодир аст. хуб дӯстони азиз, меҳмони барномаи мо буд Сумайя Қосимова, чемпиони Тоҷикистон оид ба бокс, ҷоизадори бозиҳои осиёӣ. хуб акнун оҳиста оҳиста барномаи мо низ инҷо ба анҷом мерасад ва фикр мекунам ки дар тамоми бахшҳои барнома Сумайя Қосимова хеле фаъол буданд ва фаъолии худро хеле хуб нишон доданд. ба шумо шартҳои барнома, бахшҳои барнома писанд омад? Чӣ гуна буд? бале назар ба дигар барномаҳо ба ман ин барномаи шумо хеле писанд омад. хуб ба мухлисонат чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? онҳо ку туро хеле зиёд дӯст медоранд, дастгирӣ мекунанд. хандаи зебо барои ҳамаи шумо буд. дӯстони азиз, мухлисони Сумайя, ба ҳамин барномаи шухварзро хотима мебахшем. шоду пирӯз бошед ва ба Сумайя низ дар корҳои варзишиаш барор мехоҳем. то барномаҳои баъди шансият бимонед.